ихтисос дода шудааст бахши дуюми барнома дар бораи сагҳои хонагӣ. Саг яке аз ҳайвонҳои маъмулии сайёраи мо ба ҳисоб меравад. ҳамаи мо сагро дидаем ва аксари одамон ба парвариши саг дар муҳити хона ҳавас доранд. саг ҳайвони хонагӣ буда ҳамчун намуди мустақил аз тарафи олими бузурги шведи Карл Линне соли 1758 ба қайд гирифта шудааст. саг ҳамчун аз нуқтаи назари зоологӣ бошад, ҳамчун ширхӯри ҳамроҳакдор ба шумор меравад. саг дӯсти бовафо ва қаҳрамони достону афсонаҳо мебошад. ҳарчанде ки мо сагро ҳайвони бовафо, зебо ва беозор медонем, аммо дар замонҳои қадим мардумон дар бораи сагҳо андешаҳои гуногун доштанд. дар асотир баъзе аз қавму нажодҳо сагҳо мақоми баланд дошта соҳиби муҳаббату эҳтиром буданд. пас биёед аз Мисри қадим оғоз кунем. ки дар бораи Анубиси машҳур, худои бо сари саг ё шағол нашунидааст. дар мифологияи Миср Анубис худои ҷаҳониён ва муҳофизи фавтидагон аст. ӯ бештар бо шакли саги сиёҳ тасвир шудааст. шаҳри парастиши Анубис Кинопол мебошад. мисриён боварӣ доштанд ки пас аз марг Анубис ба мурдагон мегӯяд ки ба куҷо раванд. дар ривоятҳо омадааст ки лашкари Анубис танҳо аз сагони азимҷусса иборат аст. муносибати инсон дар тамаддуни қадимаи мисриён ин ҳам боз пайванд мегирад ба дину оини мисриёни қадим. бостоншиносон аз ҳудудҳои шаҳри Қоҳира, аз қисматҳои шимолии Миср, махсусан аз соҳилҳои баҳри Миёназамин якчанд бошишгоҳиро пайдо карданд ки дар ин бошишгоҳҳо муҷассамаҳои худоёни Мисри қадим пайдо шуданд дар сурати ҳайвонот. ин маънои онро дорад ки сагон дар назди мардуми Миср қадри боло ва соҳиби эҳтиром буданд. мувофиқи гуфтаи таърихшиносон дар Миср агар касе сагеро кушта бошад, он метавонад боиси ба вуҷуд омадани ҷанг байни мардумон шавад ва агар саге дар оилаи мисрӣ фавтад, аъзои оила барои саги худ маросими ба хоксупорӣ баргузор менамуданд. ҷолибаш ин аст ки юнониҳо ва румиҳо ҳам дар бораи саг ҳамин гуна асотир доштанд. дар мифологияи румиҳо ва юнониҳо саге машҳур бо номи Серебр дарҷ гардидааст. Серебр посбони охират ва салтанати мурдагон мебошад. вазифаи саг ин буд ки гунаҳкорон аз дарёи мистикӣ Стикс убур кунанд то аз салтанати худои марг раҳо нашаванд. дар Рими қадим инчунин боз ҳамон тавре ки дар Мисри қадим буд, саг ҳамчун намои вафодорӣ, ҳамчун тимсоли муҳаббат эътироф гардида буд ва дар чандин кӯчаҳои шаҳри Рим ва дигар шаҳрҳои собиқ империяи Рим ҳатто муҷассамаҳои саг гузошта мешуд. дар фарҳанги бостонии мо ҳам ҳамин гуна тасаввуротҳо нисбат ба сагон будааст. орёиҳо аз қадимулайём сагҳоро тақрибан ба худ баробар медонистанд, бо ин андеша ки сагҳо дар байни ҳайвонот аз беҳтаринҳо ҳисоб мешуданд. орёиҳо ба сагони худ бо эҳтиром муносибат мекарданд.
ин тасаввуротҳо нисбат ба сагон боиси пайдо шудани андешаҳои гуногун дар миёни олимон гаштааст, ки чаро мардумони қадим дар бораи саг ин қадар ҳикояҳои аз андеша беруна ва фикрҳои гуногун доштанд. дар замонҳои гузашта одамон хусусиятҳои асосии сагро ба мисли садоқат, вафодорӣ, ҳушёрӣ, боғайратӣ ва бо аккоси худ хабар додани соҳибаш аз ҳодисаҳо мушоҳидаҳо карда боиси зоҳир кардани таваҷҷӯҳи хоса ба он гаштааст. мо шумо албатта медонем ки дар таърихи тамаддуни дунё инсонҳо ҳанӯз аз ибтидо, яъне ҳанӯз аз асри санг асрори вафодории сагро эҳсос карданд. ва бинед ки масалан дар ҷомеаи ибтидоӣ вақте ки бостоншиносон бошишгоҳҳои қадимтарини инсониятро дар ҳудуди африқо, махсусан дар қисматҳои шимоли қитъаи Африка, дар ҳудудҳои олмон, дар ҳудудҳои чин пайдо карданд, муайян карданд ки дар ҳақиқат аввалин ҳайвоне ки инсон ром карда саг будааст. имрӯзҳо сагҳоро бо воситаи илми генетика ва селексия ба навъҳои гуногун табдил дода ба ҳар шакл парвариш доранд. Аммо дар замонҳои гузашта низ зотҳои гуногуни сагҳо ба назар мерасиданд. сабтҳои олими юнон Арасту дар бораи сагҳои замони худ қисса мекунад. онҳо сагҳои калони чӯпонии худро сагони ибриёнӣ меномиданд. дар замонҳои қадим сагон бештар дар ҷанг истифода мешуданд. аҷдоди аксари сагҳои ҷанговари қадим ба эҳтимоли зиёд ин мастифӣ тибет мебошад. ин сагҳо тақрибан 3000 сол пеш дар Форс, Непал, Ҳиндустон, кишварҳои шарқи наздик паҳн шуда буданд. ин ҳайвони тавоно ҳамчун чӯпон, посбон, шикорчӣ ва дар қобилияти ҷангӣ низ истифода мешуданд. қадимтарин тасвирҳои ин зоти саг ба асри 12 пеш аз мелод дар як макони муқаддаси Бобулистон, ки дар он акси инсон бо саги мастиф шерро шикор доранд, тасвир шудааст. дар бораи вафодории саг суханҳо зиёд аст. инсон бояд донад ки чаро маҳз сагро дӯсти ӯ меҳисобанд. дар ин бора назари олимон ва нависандагонро ба шумо хоҳем гуфт. олимони аврупо дар бораи сагон чунин мегӯянд: саг мавҷуди хеле ғайриоддӣ аст. он ҳеҷ гоҳ ба ташвиш намеояд ки ҳолати шумо чӣ гуна аст. вай таваҷҷӯҳ надорад ки шумо сарвандманд ё фақир, аблаҳ ё доно, гунаҳгор ё муқаддас ҳастед. шумо дӯсти ӯ ҳастед. ин барои ӯ муҳим аст. нависандаи англис Джером Клапка Джером. файласуфи машҳур Пифагор дар бораи саг чунин гуфтааст: саг ин тасвири дӯстӣ аст. олимони мо ҳам дар бораи сагҳо шеър, сухан ва ҳикояҳои ҷолиб эҷод намуданд. масалан, хоҷа ҳофизи Шерозӣ як ҳикояи аҷибе навиштааст ва он ҳикоя дар бораи сагҳои одамхӯр қисса мекунад, ки ҷавоне бо сагони одамхӯр дӯстӣ барпо мекунад
و مردمان از کار او در حیرت می‌افتند. در عجایبنامه احمد توسی نوشته است که سگ جانور است مهربان، از آدمی نشکیبد، به تن ضعیف، به دل دلیر، یک لقمه بخورد 100 سال وفاداری بکند. این یک فکت، این یک دلیل است از اینکه انسان هنوز از قعر تاریخ، هنوز از بامداد تاریخ نسبت حیوانات، یعنی مخصوصا نسبت سگ، همچون یک نمای وفاداری، محبت، احترام و مناسبت صمیمی داشت. در زمان ما هم از سگ‌ها و وفاداری آنها نشانه‌ها موجود. مثلا در شهر ژاپن یادگار از سنگ برای سگ با نام خاتیکا از ذات اکیتا اینو بنیاد کرده شده است. داستان خاتیکا خیلی زود مشهور عالم گشته است و درباره این سگی با وفا حتی فیلم هنری نیز روی نوار آمده است. در این فیلم قصه سگی نشان داده می شود که صاحب خود را هر روز آمده از نزد راه آهن پیشواز می گرفت، اما متاسفانه بعد سفر نوبتی صاحبش با سبب فوتیدن دیگر بر نمی گردد و خاتیکا باشد هر روز آمده در نزد همان ایستگاه صاحب خود را انتظار می شود و این انتظار او به 9 سال دوام می کند. خاتیکا باشد در 4 فصل سال تا لحظه آخرین حیات خود صاحب خود را انتظار می شود. واقعاً درباره سگ‌ها و وفاداری آنها سخن و دلیل‌ها زیاد است، اما به نظر ما همین قدر هم برای بیننده هوشمند کافی است.